این چه خیلی سغیره شد. بیزار شدم. İdris John. لبای پدر جون. İdris John. خیز bana زن بیو. ایدریس جون گوش کن مرا پسرم بیو به خونه رویم. من نمیخواهم. شما هر روز با مادرم برای من جنگ میشوید. او مهربان است و من این را نمیخواهم. گوش کن پسرم، تو با این قدر خوردیت این قدر مهربان هستی، این قدر دل کوچک داری، لیکن مهربانی من. سلام پدر. بیا پسرم. صبح بخیر پدر. صبح شما. اشتیایتان پدر. دیروز من در کوچه دوستت عزیز را دیدم، خیلی شوخی کردیم، خندیدیم. سلامت باشد. بسیار خرسند شد. چرا عزیز دیگر نمی آید؟ بلی او کمی کار دارد، برای این مانده نمیتواند. خیلی میلش پدر جون، من رفتم. میلش به نزد دکترت هم درو، وقت جدا کن. البته درو. میلش یک دو کار دارم، بعد میروم، از خاطرم نمیبراید. در کن. به این طرف. مرحبا.
ممکن؟ марҳамат шинед. чӣ хел ягон беҳбудӣ ҳаст? بله اکا. ягон чиз ба ёдат омада истодааст? با یادم ناومده ایستاده است. نمیتوانم. марҳамат, оғоз мекунем. дӯстам, баъд ҳамон манеҷа куҷо шуд? баъд аз ҳамон воқеа дигар ба ту занг назадааст? аз ӯ ягон хабар дорӣ? 2 سال پیش من با منیجر در مکتب салом. ту ин гулро ба куҷо мебарӣ? дӯстам, ту намедонӣ? Не. имрӯз муаллимаам озодрӯз дорад. Якдам ҳамин гулҳоро қаб, ман ба як ҷо рафта зуд меоям. майлаш.
ман ба ҳамаи гулдухтарон гул тӯҳфа карда истодаам. тӯҳфаро қабул мекунам. гир. эй ту бо ин гул чӣ кор кардӣ? аз куҷо пайдо хайр шуд? аҳмад ту дӯстам. гуфтӣ ки ба ҳамаи гулдухтарон гул тӯҳфа карда истодаӣ. Магар ин ҳам гулдухтар буд? бахшиш. салом бачаҳо. ана ин ҳамсинфи нави шумо манежа. аз ин баъд манежа ҳамроҳи шумо мехонад. бо ҳамсинфи наватон хуб муомила кунед ва ба ӯ ҷой диҳед. марҳамат манежа. рав ҷоятро интихоб кун шин. дӯстам ту рафта дар он ҷо шин. нахуду дар назди ту шинад. хез акнун хез. духтараки зебо дар ин ҷо ҷой ҳаст, намешинед? Не раҳмат, ҷоят мисли гулат набошад. Дар қафо ҷой ҳаст, дар он ҷо мешинам. хез дар ҷоят чин, аз дастат ҳеҷ кор намеомадааст ку? хуб бачаҳо, омода бошед, дарсро шурӯъ мекунем. ту чаро ба ин мактаб омадӣ? муаллимаатон кӣ буд? дарси хуб намедод? пешатро нигоҳ кун, дарс рафта истодааст. Магар ҳама ин ба ту муҳим аст? нею хайб пурсидем. бахшиш, қасдам туро хафа кардан набуд. чӣ? ту аз ман бахшиш пурсида истодаӣ? мактабатон дар куҷо буд? хуб бачаҳо, мавзӯи имрӯзаи самӣ. пешатро нигоҳ кун. чаро ба қафо нигоҳ мекунӣ? магар тахтаи синф дар қафо аст? бахшиш. манижа як дақиқа. самир, чӣ кор карда истодаӣ? бахшиш. ба ин ҷо биё. дафтару рушкатро гирифта ба назди ман биё. кане дафтаратро нишон деҳ. дарсро навистӣ? магар ман ҳаминро гуфтам? дарси имрӯзаи мо магар ҳамин аст? гир, аз дарс берун шав. چی گپ شد؟ намедонам.
самир як лаҳза исто. самир ту чаро ин қадар муаллимро азоб медиҳӣ? манижа ман ҳеҷ кор накардам, танҳо хостам як чизро ба ту нишон диҳам. ман ҳаминро ба ту нишон додан хостам. манижа ман кай ҳарфи диламро ба ту гуфта метавониста бошам? хай ба куҷо рафта истодаи манижа? ба хонаамон меравам. ба ту чӣ? ҳеҷ чиз. магар ман наметавонам бо ҳамсинфам суҳбат кунам? бё ман туро то назди хонаатон мебарам. алло дӯстам, олабай дӯстам. дар куҷоӣ? бале дӯстам, ман дар ҷои ҳарвақта. дар куҷои ту? зудтар биё. майлаш дӯстам, ҳозир меравам. майлаш зуд биё. оҳо, хайрат меомадӣ. о салом алайкум дӯстам, чӣ хел ҳастӣ? ҳама хуб аст? ваалейкум салом. сӯзи хуб ҳастӣ? кӯшин суҳбат кунем. гӯш кун дӯстам, ту дигар аз аҳволи мо хабардор наистӣ. кам во мехӯрем. чӣ гап аст? инҷа аст, маро фаромӯш кардӣ? не дӯстам, ту худат медонӣ ки дӯстам дарсҳо зиёд шуда истодааст. ман нахоҳад ки туро фаромӯш кунам. майлаш дӯстам, бо суҳбат мекунем. мумкин аст дар инҷо шина манижа? майлаш шин. хуб ҳастӣ манижа? саломатият хуб? манижа, мо метавонем суҳбат кард? манижа, мақсади ба мактаб омаданам танҳо туӣ. ҳар гоҳе ки чашмонамро мепӯшам, ту ба назарам менамоӣ. ман дар як нигоҳ ба ту ошиқ шудам ва туро хеле дӯст доштам. ман он қадар туро дӯстат медорам, нозанин, аз ҷонам бештар. ман бе ту зиндагӣ карда наметавонам. ман тарсидам ки агар инро ба ту бигӯям, ту дигар бо ман суҳбат намекунӣ. тамом, ман ҳарфи диламро гуфтам. дигар наметавонистам тоқат кунам. ҳар гоҳе ки туро мебинам, худамро гум мекунам. он қадар хурсанд мешавам ки фикр мекунам ки ман хушбахттарин инсонам. чӣ эҳсосотест, аммо хеле эҳсоси хуб аст. манижа, ман туро хеле дӯст медорам. самир гӯш кун, ман ҳам туро хеле дӯст медорам.
вақте ки ман бо туам хеле хурсандам ва зиндагӣ бароям ширин аст. аммо Самир, ту сарватмандӣ, мо фақирем, аз оилаи фақирем. Ту дар баландие, аммо мо дар пастӣ. ту чиҳо гуфта истодаи маниҷа? магар ту нагуфтӣ ки ман дар баландиам, аммо ту дар пастӣ? пас чӣ шудааст ки мо ҳарду дар рӯи як замин роҳ мегардем? маниҷа, магар ишқ ҳамин чизро мефаҳмад? азизам, ман ҷонамро метиҳам ки то ту хурсанд бошӣ. тамоми молу сарвати дунё ба як лабханди ту намеарзад. ман хеле фақиронро дӯст медорам. Самир, ту метавонӣ бо ман мисли фақирон рафтор кунӣ? албатта маниҷа, ман барои ту ҳама корро мекунам, то ки ту хурсанд бошӣ. Самир, ман барои ҳамин туро ин қадар дӯст доштам. Самир, ба ту чӣ шуд? Самир! Самир! Ба ту чӣ шуд? Самир! Самир, ба ту чӣ шуд? Самир, ба ту чӣ шуд? Самир! Маниҷа, ба Самир чӣ шуд? Самир! Самир!